бо мақсади инъикоси як чорабинии варзишӣ дар ин нашри барнома мо роҳ пеш гирифтем ба сӯи шаҳри ҳисор, чун имрӯз бо сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон варзиш дар тамоми манотиқи кишвар бо суръати баланд рушд мекунад. аз ин имкониятҳо истифода бурда намояндагони варзиши мамлакат барои рушди соҳа ва ҳамзамон тарбия кардани варзишгарони лаёқатманд мусобиқаҳои мухталифро доир мекунанд. мусобиқаи ҷумҳуравӣ аз риштаи варзанбардорӣ дар намуди ёзидан бо даст имсол дар қасри варзиши Авитсенаи шаҳри Ҳисор баргузор шуд. дар ин чорабинии сатҳи ҷумҳуравӣ 5 даста дар ҳайати анқариб 100 варзишгар аз минтақаҳои гуногуни кишвар иштирок намуда барои ноил шудан ба зинаҳои ифтихорӣ рағбат намуданд. дар маросими ифтитоҳ намояндагони Федератсияи пауэрлифтинг ва бодибилдинги ҷумҳурӣ ва масъулини варзиши шаҳри Ҳисор суханронӣ намуда ҳадафи аслии гузарондани ин мусобиқаро дар шаҳри Ҳисор пеш аз ҳама барои ҷалби бештари ҷавонони деҳот ба ин риштаи варзиш ва оммавӣ кардани он дар шаҳр арзёбӣ намуданд. дар соли 2019 ин аввалин мусобиқаи варзишӣ мебошад ки Федератсияи пауэрлифтинг ва бодибилдинги мамлакат доир мекунад ва бино ба қавли масъулин дар давоми фаъолияти чандинсолаи федератсияи мазкур ин нахустин чорабиния мебошад ки дар чунин сатҳ доир мегардад. мо мусобиқаи ҷумҳуриявиро дар шаҳри Ҳисор гузаронда истодем ки дар инҷо беҳтарин варзишгарони ноҳияро ба якчини ҷумҳуравӣ гузаронда шавад ва дар оянда мехоҳем ки дар дигар минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан Хатлон ё Суғд, Бадахшон дар он ҷо мо мехоҳем ки мусобиқаҳо гузаронем, ҷалби варзишгаронро бисёртар кунем. дар вазни ҷавонон аз 52 килограмм сар шуда то 90 килограмм иштирок мекунанд ва дар байни ҷавонон аз 23 сола то 39 сола иштирокчиён то 100 нафар ҳастанд ва дар байни калонсолон яъне ки аз 39 боло иштирокчиён ҳастанд. вазнбардорӣ дар шаҳри Ҳисор яке аз маъмултарин риштаи варзиш буда дар он ҷавонони зиёди ҳамарӯза тамрин мекунанд. мусобиқаи мазкур бевосита аз ҷониби мураббиёни ин риштаи варзиш ва ҷавонони шаҳри Ҳисор ташкил карда шуда бе дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва бахши ҷавонон ва варзиши шаҳр роҳандозӣ шудааст. ҳадафи аслии он ҷалби ҷавонону наврасон ба намуди вазнбардорӣ ва муаррифии истеъдодҳои нав аз миёни ҷавонони шаҳру деҳот мебошад. тибқи нақшаи баргузории ин мусобиқа варзишгарон дар вазнҳои 52, 56, 60, 67, 75, 82, 90, 100 ва ҷамъи 100 килограмм қувваву тавони худро нишон дода барои касби мақомҳои ифтихорӣ талош намуданд ки дар ин миён иштироки бонувон низ чашмрас буд. аз ҷумла ҳунарнамоии Ясмина Абдулҳакимова хеле диданӣ буд ва мухлисону тамошобинон аз қаҳрамонии ӯ истиқбол мекарданд. Ясмина озодона ва мувофиқ ба иҷрои талаботи ин риштаи варзиш вазни 65 килограммро бардошта тавонист дар аввалин кӯшишҳояш пирӯзиро барои худ таъмин кунад. Я уже занимаюсь почти 3 года. Это мои третьи уже соревнования. В прошлом году я тоже приняла участие на чемпионате республики в жиме лежа, а также на чемпионате республики по троеборью. Я думаю, то, что нужно, чтобы больше у нас девушек привлекались к такому виду спорта и вообще к спорту в общем. дар шаҳри Ҳисор ҷавонон бештар ба ин риштаи варзиши маъруфи сайёра майл пайдо намуданд. ҳамин аст ки дар солҳои охир мусобиқаҳо низ бештар гузаронида мешавад то онҳо баъд аз тамринҳои зиёд натиҷагирӣ кунанд ва дар назди худ барои боз ҳам баланд бардоштани нишондодҳои нав вазифаҳо гузоранд. аслан варзишгарони ин минтақа соли 2018-ро бо дастовардҳои хуб паси сар намуданд. аввалу раҳмат ба сарпарастоне ки ин мусобиқаро дастгирӣ карданд. ман ҳамаи онҳоро ба ном гирифта наметавонам. ба сарпарастон раҳмат ки ин мусобиқаро дар сатҳи баланд барои гузарондан ба мо кӯмак расонданд. мо барои омода кардани варзишгаро ба ин рӯз, ба ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ хеле заҳмат карданд. бачаҳо машқ карданд, тамрин карданд, барои баромад карданд, барои сазовори ҷойҳои беҳтарин шуданд. варзишгарои Ҳисор дар соли 2018
чемпиони Европа шуд дар охири сол 2018 ки дар шаҳри Москва чемпионати ҷаҳон оид ба пауэрлифтинг шуда гузашт. Дар он ҷо 2 нафар варзишгаро аз он ҷумла ман худам иштирок кардам ва шогирдои мо дар байни наврасон ва ҷавонон чемпиони ҷаҳон шуданд ва дар ин тариқ як нафар шогирди ман Раҳимов Муҳаммадсаид ки дар вазни 75 килограмм чемпиони Тоҷикистон шуд ва дар навбати худ рекорди ҷаҳонро гузоштак дар становай тяга ба қабли русо ки бардоштани вазн то миён. аз ҳунарнамоии ҷавонону наврасон нафарони солманд ва собиқадорони ришта низ илҳом гирифта ба майдон баромаданд ва дар қатори дигар иштирокчиён маҳорати вазнбардориашонро санҷиданд ки ин гувоҳӣ аз оммавияти вазнбардорӣ дар кишвар шаҳодат медиҳад. қобили зикр аст ки аз ин риштаи варзиш ҷавонони тоҷик дар чандин сабқатҳои фароҷаҳонӣ ширкат намуда ба хазинаи дастовардҳои варзишии кишвар медалу ҷоизаҳо ворид намуданд ва барои боз ҳам таҷриба касб кардани вазнбардорони мо масъулин мусобиқаҳои дигарро низ дар давоми сол дар нақша доранд. В конце марта мы планируем провести чемпионат города по пауэрлифтингу троеборье. Жим лежа, приседания и становая тяга. В конце сентября или в начале октября мы планируем совместно вместе с Комитетом Ҷавонова Варзиш провести чемпионат республики по пауэрлифтингу и чемпионат по бодибилдингу. Мы планируем сейчас поехать на чемпионат Азии, чемпионат мира и по пауэрлифтингу и по бодибилдингу в Швецию, потом в Канаду, среди юниоров, потом в Южную Корею. Ну, все зависит от спонсоров, конечно. Но ребята готовятся. Вы сами видели, что сейчас ребят очень много. Наш вид спорта популяризируется очень много. И я надеюсь, что наши ребята будут занимать достойные места за рубежом, в мире и на Азии, как это было раньше. яке аз ҳадафҳои дигари ташкили мусобиқаи ҷумҳуравиро дар шаҳри ҳисор мураббиён дар таъсиси як тими мукаммали шаҳр барои иштирок дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ки давоми сол дар пойтахт ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ баргузор мегардад маънидод мекунанд. дар мусобиқа бештар аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва шаҳри душанбе вазнбардорон ба ин сабқа сафарбар гардида буданд ки ҳар кадоме барои сазовор муаррифӣ намудани минтақаи худ талош мекард. варзишгари муваффақи кишвар иштирокчи чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ намояндаи шаҳри душанбе ва узви дастаи якачини ҷумҳурӣ Шокирҷон Раҷабов бо ҳунару истеъдоди волои хеш ҳамагонро дар ҳайрат гузошт. ӯ бо бардоштани 240 килограмм рекорди нави Тоҷикистонро гузошт ва беҳтарин варзишгар дар бардоштани вазни вазнин эътироф гардид. чуноне ки намояндагони Федератсияи пауэрлифтинги ҷумҳурӣ иброз доштанд, бо баргузории ҳамин гуна сабқатҳои вазнбардорӣ онҳо тасмим доранд то ин риштаи варзиши ҷаҳониро дар тамоми минтақаҳои кишвар ба роҳ монда ҷавонону наврасонро ба ин самт бештар ҷалб намоянд. Ҳабибулло Ҳафизов варзишгари муваффақи шаҳри Ҳисор узви дастаи паралимпии кишвар соли дуюм аст ки муваффақиятҳои бузургро ба даст меорад. соли гузашта дар вазни 55 килограмм баромад намуда бо бардоштани 107 килограмм натиҷаи аз ҳама бештарро нишон дода инчунин қаҳрамони мутлақи мусобиқа дониста шуда буд, аммо имсол 140 килограммро бардошт. من در وزن 56 برآمد کردم، وزن 140 کیلو برداشتم و در وزن خودم جای اول را اشغال نمودم. بازی من عضو دسته پارالیمپی تاجیکستان میباشم. آینده نصیب کرده باشد در مسابقه‌های بیرون از جمهور بین المللی اشتراک کرده و سزاوار جایهای اول شده و پرچمبردار این ملت شدنی هستم. سال گذشته من در زل حاضره سادگیمون اویترین شهر ایسار مشق میکردم تا این سال 3 ماه شد که عضو دسته پارالیمپی تاجیکستان شدم. حاضر در دست اولیم پارپیوف پرزیدنت فدراسیون گذشتگی هستم و تیاری همون بسیار نقص بود. چخیلی که پیشوای ملت میگویند که
маъюб на он аст ки танаш маъюб аст, маъюб он аст ки дилаш маъюб аст. барои он ман худамро маъюб намеҳисобам, машқ мекунам, тамрин мекунам. хай душвор аст, не ки ба душворӣ ба як чӣ мерасӣ. ҳамин тариқ баъд аз як рӯзи талошу муборизаҳо ғолибон аз рӯи 9 вазн муайян карда шуданд ки онҳо бо ифтихорномаву тӯҳфаҳои кумитаи тадорикоти мусобиқа сарфароз гардонида шуданд. дар байни собиқадорон намояндаи шаҳри душанбе Бадриддин Нурови 50-сола мақоми аввалро ишғол намуд. вазни бардоштаи ӯ 160 килоро ташкил медод. ман зиёда аз 15 солши дар ин намуди варзиш тамрин ва машқ мекунам ва чандин маротиба шуд ки дар мусобиқаҳои шаҳриву республикаӣ баромад мекунам. варзиш гарави саломатист мегӯянд. мо барои ҳамин баромад мекунем. дар мусобиқаи имрӯза ман 160 кило вазнро бардоштам ва сазовори ҷои аввал шудам. коршиносон омили асосии таҷриба гирифтани варзишгарони тоҷикро дар бештар баргузор кардани мусобиқаҳои варзишӣ дар дохили кишвар арзёбӣ мекунанд, зеро ба ин восита варзишгарони мо маҳорати худро сайқал дода барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ худро омода месозанд ва қадршиносӣ кардани варзишгарон низ азму талошашонро ҷиҳати фатҳи қуллаҳои баландтар зиёдтар мекунад. имрӯз ман аз дастаи шаҳри Душанбе ба весовой категория 90 килограмм баромад кардам. сазовори ҷои аввалро гирифтам. дар ин мусобиқа ман 180 килограммро бардоштам. пеш аз мусобиқа мо ба мураббиён хеле тайёрӣ дем. ба ҳамин рӯз ман ҷои аввалро гирифтам. оянда тайёрӣ мебинам ба чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Токио мегзарад. мехоҳам ки дар он ҷо ҷои аввалро бигирам. баъд аз натиҷагирӣ доварон аз ҳисоби дастави ҷои аввалро дастаи Душанбе 1 ишғол намуд ки бо диплом ва ҷом қадршиносӣ карда шуд. мақоми дуюм бошад марбути дастаи шаҳру ноҳияҳои тобаи марказ гардид ва барандаи ҷои сеюм варзишгарони Душанбе 2 дониста шуданд ки онҳо низ қадршиносӣ гардиданд. ҳарчанд ин риштаи варзиш шомили бозиҳои олимпӣ набошад ҳам, аммо нуфузаш дар ҷаҳон хеле баланд аст. аз ин хотир иштирок ва дастболо шудани варзишгарони мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ин ба муаррифии кишвари мо мусоидати фаъол мекунад.